ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юрист тиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юрист тиҷай. Видеои имрӯзаи мо як хабар оиди регистратсия кардани муҳоҷирон дар Федератсияи Россия, яъне хабари нав баҳри ҳамаи муҳоҷирон, шахсое ки дар Россия қарор доранд ё ки аз иҷа пас ба Федератсияи Россия мераванд, як осонӣ баҳри ҳамашон аз тарафи ҳукумати Россия пешниҳод шудагия, яъне аллакай муқаррар гардидагия ва баъдан баъди хабара расонидан ба саволҳое ки ба мо равон карда будем ҷавоб мегардонем. Оиди регистратсия кардан, яъне ки агар шаҳрвандони хориҷӣ, мисол агар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи Россия мерава ва баъдан дар Россия гражданствои Россияра получат мекуна, яъне ки мегира гражданствои Россияраву дар уҷа хонаи худша мехара ва дар ин ҳолат метавона ки шаҳрванди дигар хориҷира дар ана ҳамон хонаи худаш регистратсия куна. То ин дам регистратсия карда мешид, лекин танҳо хешовандона мешид. Мисол агар марди тоҷик гражданствои Россияра мегирифт, метавонист ки хешовандони худша дар ана ҳамон хонае ки худаш харидорӣ кардагияю ба номи худша регистратсия куна. айни ҳол иҷозат додагиянд ба ана ҳамин гуна шахсиятҳо ҳамара регистратсия кардан. Фарқ надора вай хешу табора ё ки ягон рафиқшай, ягон бародаршай, хоҳаршай, ҳамсояшай, умуман ҳар нафаре ки гражданствои Россияра дораву хона дора метавона шаҳрвандои хориҷии дигара дар ҳамон хонаи худаш регистратсия кунад. Хабари имрӯзаи мо ҳамин буд оиди регистратсия кардан дар Федератсияи Россия ба шаҳрвандони хориҷӣ. Ширкати Alabum.com ба шумо беҳтарин телефонҳоро бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунад. Доставка ба ҳама шаҳру областҳои Федератсияи Россия ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, Кулоб, Хуҷанд бепул карда мешавад. То 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи Alabum.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк тӯҳфа карда мешавад. Барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. Аз номи канали юрист тиҷай муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Зарипов Иброҳим нависай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ака як чира аниқ мекади. Касе ки пеш аз карантин аз Somon Air билет харидорӣ кардагияй, Россия брон кадан меган возврат намекуна. Раисои доимӣ ҳуй шава дар ҳамун рӯзои дига мемондияншон. Ака ҳамира срочно медиди. Ҳазор раҳмат. Албатта дуруст қайд кардай. Ҳар касе ки ҳамин чиза дар ту гуфтай, шумо ба воситаи билетҳои пештаратон метонен вақте ки рейсҳои доимӣ кушода шуд ва дар чӣ рӯзе ки муқаррар мекунанд ба ҳамун билетҳои пештар гирифтагитон парвоз кунен ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Новобаста аз ширкатҳои ҳавопаймо. Мисол агар ки аз Уральский авиалиниярам боша, шумо пештар билет харидорӣ кардагӣ бошен, ҳозир вақте ки анамин рейсҳо доимӣ мешаванд, дар ин ҳолат метонен ба билетҳои пештаратон парвоз карда ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бошен. Ҳасанҷон навистай: ассалому алайкум ака, шумо дар бораи хизмат гап задед. Ман як савол дорам. Писари ман Россияда университетда дохил шуд, писарам хизмат мерава ё ин ки не? Шаҳрванд фарқ надорад, дар ҳар куҷое ки таҳсил мекуна вай донишҷӯ ба ҳисоб мерава. Новобаста аз Федератсияи Россия ё ки дар Олмон ё дар Америка, умуман вай дар ҳар куҷое ки таҳсил мекуна вай донишҷӯ ба ҳисоб мерававу аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. Саторова навистай: лекин ҳамин кӯчаҳои Тоҷикистони худмон 100 бор аз кӯчаҳои Россия тозатар. Баъд аз иштирокчиҳои ҷанг ягон кас мондагӣ бошад? мутаассифона намедонам аз иштирокчиҳои ҷанги 41 ва 45 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон кас мондагӣ ҳаст ё ки не. Мумкин ба шумораи монда боша ягон нафар. Вале дар уҷа ғайр аз иштирокчиёни ҷанг мо қайд кардем ки раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ғайр аз иштирокчиёни ҷанг ба ҳама роҳрубону кӯчарубони шаҳри Душанбе пул ҷудо кардагия як маблағи муайян ситонида мешавад ба ҳама роҳрубон, кӯчарубони пойтахт.
мариам навистай меган границаи россия қирғизистон кушода шудай мо метавонем через қирғизистон тоҷикистон равем дар иҷа байни россия ва қирғизистон кушода шудаги агар ки байни тоҷикистон ҳам мешид дар ин ҳолат метавонистен лекин мутаассифона границаи қирғизистон бо тоҷикистон ҳоло кушода шудагӣ нестай бо ҷумҳурии узбекистон қирғизистон кушода шудаги лекин узбекистон қирғизистон ё қазоқистон ягонташ то ҳол ба ҷумҳурии тоҷикистон сарҳадҳои худшона кушода кардагӣ нестанд. Беҳрӯз Азизов нависай салом Сорбон ман ҳамкурсат Беҳрӯз номерота равон кӣ бародари азиз дар инстаграми ман намҷада номаш ҳастай бинавис дар уҷа бо суҳбат мекунем рақамома равонат мекунам. Ёқубҷон Норов нависай акай Сорбон чорум борай саволат метавам ҷавоб намегардонӣ ҳамин желудка касал боша хизмат мебаранд агар язва шидагӣ бошӣ аз хизмат озодӣ. Абдул Ҳафизов нависай салом алейкум акай Сорбон ман РВП через ЗАГС дорам метавонам рафта Россия через ЗАГС дошта бошӣ албатта метавонӣ дар сайти госуслуги Российской Федератсия аввалан регистратсия ки рақамҳои телефонта дар уҷа бигузор ва баъдан шуморо занг мезананд. Ибрагимов нависай ассалому алейкум акай Сорбон ман ваини билети нигодни дорам Тоҷикистон равам хизмат қапида мебарад ё ин ки не илтимос ба саволи ма ҷавоб гардонед. Ҳамин мавзӯъ як мавзӯъи хубай оли иншааллоҳ дар ҳамин мавзӯъ як алоҳида видео мекунем. Бисёр савол метиҳанд оиди нигодни будан яъне ки агар ту нигодни ваини билет харидагӣ бошӣ дар ҳолате ки тура дастгир кунанд мебаранад. Мисол тура дастгир мекунанд ту ваини билети нигодни та нишон метӣ тура мебаранд ба военкомат ва мебаранд ба духтур аз духтур мегзаронанд. Дар ин ҳолат тура мебаранд военкомат ва аз духтур мегзаронанд. Агар ту солим биромадӣ ваини билети ту бекор карда мешавад яъне ки фалшивӣ ҳисоб мехӯрад. Зоиршон навистай хоб ман метавонам 4 зан мегирам аз дастам ояд дигара чӣ дахл дорад ки намемонанд ин чӣ маъне дорад абача бародари азиз аз дастат меояд 4 зан мегирӣ 2 зан мегирӣ гирифтанги леки дар иҷа як чиза қайд мекунем ки дар ин ҳамин вақт дар ана ҳамин сатҳи зиндагӣ аз уҳдаи якташ буброен аввал баъд диюм сеюмша фикр кунен ҳамун якташа агар хушрӯ нигоҳ карда битонен аллакай аз ҳама ҳамун проблемаҳои ҳамуро ҳал карда битонен зиндагитон бе мушкилӣ боша бе камбудӣ боша марҳамат гирифтан биги чанд зани мегирӣ. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чизоро ба назар гирифтагӣ маън кардаги ягон чизи дигара не барое ки оилавайроншавӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи аввал меиста бисёр шидагӣ беҳад бисёр шидагӣ зан мегира як моҳ пас ҷудо мешавад шавҳар мекуна як моҳ пас ҷудо мешавад ба ҳамин хотир ана ҳамин чизоро ба назар гирифта дузанагиро иҷозат додагӣ нестанд. Агар шумо фикр кунен дузанагӣ сезанагиро ҳозир иҷозат битиҳанд мисол як зан гирифтаеса як моҳ пас зиндагишон ба ҳар хел мушкилӣ вайрон мешавад. Агар ки дузанагӣ ва сезанагиро иҷозат битиҳанд дар ин ҳолат ҳаёти як кас намесӯзаву ҳаёти 2 нафар 3 нафар месӯзад. ҳамин чиза шумо дуруст қабул кунен ва дуруст дарк кунен. Тамошобинони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем ягон саволи дигар боша саволтона дар инстаграм метавонен ё ки дар поёни ин ҳамин видео равон кунен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Видеоҳои нави моро интизор бошен. Аллоҳ ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.